بینندگان عزیز سلام. عین حال ما در راه سیوم قرار داریم. ما از طرف چهارم اومدیم، چهارم، سیوم، طرف دیوم تا در این رایون میریم. در این نزد مکتب چراغا که راهنما زده نصب کردن در حقیقت راه بسیار خوش‌روشیدگی های راستی گپ. ما برای چی را نوار گرفتم؟ якчанд бародарон дар зери комментария ҳамон роҳҳои бахш нависанд ки ака рай дии ма навор гирифта парто, ака рай дии ма навор гирифта парто. мо кӯшиш кардем ки ҳамин навори сафари кории ҷаноби олиро дастрас кунем. ӯрам дастрас кардем, масалан тайёр кардем, партофтем. дар ҳақиқат имрӯз сафари кории ҷаноби олӣ буд. аз саҳар то нисфи рӯзӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Вахш зимни сафари корӣ буданд. якчанд иншоотҳои ҷашниро ба истифода доданд. Масалан бубинед ки чунин роҳҳои хушсифат, бовар кунед ин роҳа, масалан нигоҳ кунед ки пурра муфаш кардан, асфалт кардан раҳоша. масалан нигоҳ кунед паласора кашидан чӣ қадар аҷоиб омад, бисёр зебо. ва ҳамчунин ҳамин иншооте ки дар наздикӣ метобад, иншооти марказ хизматрасонии Офтобак, ана инҷорам ба истифода доданд ҷаноби олӣ. яъне як иншоотҳо ҳаминҷо буданд, омадан аз инҷа дидан карданд ва аз хонаи якду сокин дидан карданд, бисёр хушҳол гаштанд. мо аз ин низ хушҳол ҳастем. қудуми мубораки пешвои миллат ҳамонро ба ноҳияи Вахшонзамин бори дигар хайрамақдам мегӯем. ҳар он ҷое ки ҷаноби олӣ қадам мегузорад, воқеан ҳам он ҷо гулу гулшукуфон мегардад. бевосита бубинед ки дар назди даромадгоҳи ноҳия муҳтарам пешвои миллат аз рафти аснои дарвозаи навкардагӣ дидан карданд. аз онҷо дидан карданд, онҷо майдончаи варзишӣ буд, аз майдончаи варзишӣ низ дидан карданд. ва ҳамчунин маркази хизматрасонии Баҳорро низ ба истифода доданд. дар онҷа масалан ҳамон чиза ба истифода доданд, бисёр хушрӯ, бисёр зебо. ва ҳамчунин парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ки дар маркази ноҳияи Вахш қомат афрохта буд ба истифода доданд. яъне парчами кишварамон дар маркази ноҳия парпарафшон гашт. ин боиси ифтихори ҳар як шахси ватандӯст аст, боиси ифтихори ҳар як шахси тоҷику тоҷикистонӣ аст ки имрӯз парчами мо дар фазои орому осуда парафшон мегардад. бисёр аз ин мо хушҳол гаштем. ва сипас як маркази табобатии рӯҳафзоро низ ба истифода доданд, аз онҷо низ дидан карданд. ва ҳамчунин бинои марказии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахшро низ ифтитоҳ карданд пешвои миллат. хулоси гап, бисёр навгониҳо дар ноҳияи Вахш шудааст. бовар кунед, рости гап бубинед аз центри чорум, масалан аз маркази чорум то ба ҳамин дуюму то ба марказ ин қадар раҳи ҳамвор. бовар ки ман ёд надорам ки масалан дар ин роҳ як мошина сабқат кунад, яъне як мошини дигар обгон мекард. бовар ки раҳ бисёр ҷазир буд, дар ҳақиқат роҳи валангор буд. ҳамчунон роҳе буд ки бисёр валангор, бисёр оҳиста ҳаракат мекардем.
хуб ба ҳар сурат мақсади мо ин аст дӯстони азиз, як подписчики гиромӣ бародари азиз бисёр хоҳиш кард акаҷон масалан ҳамон роҳи диги манавор гирифтамо дар партоен. Мақсади мо таҳия кардани маводҳое ҳаст ки масалан шумо хоҳиш мекунед, мо ҳатман онро омода мекунем, тайёр мекунем. шумо низ ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед, ба дӯстонатон масалан фиристед то ки дӯстонатон низ обуна шаванд. фикр мекунам маводҳои хуб дорем. ҳар як маводе ки мо таҳия мекунем ба манфиати ҷомеа, ба манфиати ҳар як шахс аст. хуб, ташаккури зиёд дӯстони азиз, то барои оне ки то ин лаҳза бо мо будеду ин роҳи асфалтшударо якҷо тамошо кардем ва мо акнун расидем ба маркази ноҳияи Вахш. инҷо наворо қатъ мекунем. ташаккури зиёд дӯстони азиз.